салом тамошобинони гиромӣ хулосаи хабарҳои муҳими 22 августи тоҷикистонро аз пойгоҳи хабарии бомдод бароятон пешкаш мекунем шуруъ мекунем аз як нигоҳи кӯтоҳ ба сархати хабари муҳими рӯз дар ин барнома ба амири доиш юсуф тоҷикӣ байат карда буд фсб аз боздошти як террористи маргталаб хабар дод тафтиши парвандаи далери эмомалӣ низ ба поён расидааст ҳалокати чрд муҳоҷири қирғиз дар як садамаи пурдашад дар уляновски русия 2с август дар қирғизистон рӯзи мотами саросарӣ эълон шуд рӯҳонии машҳур шайх али ибодовро аз русия депортатсия карданд чашмони халабонҳои парвози самара хуҷандро бо назари сабз буриданӣ шуданд дар шаҳри ваъдат навесҳои мағозаҳоро бо булдозер чапа карданд ронандаи таксиро дар душанбе барои дағалӣ ва таъқири як зан جزو دادند و اکنون تفصیلات خبرها فیزبی روسیه روز 22 آگوست سال 2022 با نشر یک ویدیو از بازداشت زوده یکی از کشورهای آسیا میانه با اتهام عضویت در سازمان تروریستی دولت اسلامی یا دایش و از پیشگیری حمله مرگ طلبونه در هندوستان خبر داد مرکز رابطه ها با جامعه فیزبی گفت این نفر میخواست خود را در دهلی نو ترک کند با این را یکی از نمایندگان دایره های ҳокими ҳиндустонро аз байн барад дар видеои нашршуда дастгиршуда худро қадамов машрабхон соли таваллудаш азор над надуду муаррифӣ мекунад ӯ эътироф мекунад ки моҳи апрели соли дуазорбис бо як амири доиш бо номи юсуф тоҷикӣ байат супурда баъди ин дар туркия аз тамринҳои махсус гузашт баъди ин қадамов бар асоси эътирофи худаш ба русия омада ва бояд дар ин ҷо санатҳояшро дуруст мекард ва виза гирифта ба ҳиндустон парвоз мекард тибқи нақша ӯ мебоист یکی از سیاست هند را که به گفته امیر دویش نسبت به پیامبر اسلام محمد حرفای تاخیرومی زده است توسط حمله تروریستی مرک طلبونه می کشت در یوسف توجکی یا یو ال توجکی که در این ویدیو امیر دویش نام برده می شود و گوی او مشرب خون قدم افرا برای انجام حمله مرک طلبونه به صف دویش جلب کرده است تو هنوز یگه معلومات موسقی بدست دست است مرکز رابطه ها با جامعه گفت دستگیر شده از ماه اپریل تا ایون سال 2022 در ترکیه قرار داشته اونجا از سوی یکی از امیران دویش باعث مرگ طلب جلب شد مخشوی او به به اطلاع فیسبه از طریق مسنجر تلگرام به شکل فوسیلوی و همچنین در ملاقاتهایش با نمایندگان دویش در استانبول به رو صورت روبرو صورت گرفته است و بعد مخشوی قدم را رو به روسیه فرستادند که از اینجا ویزا گرفته به هندوستان برود و آنجا حمله تروریستی انجام دید در سالهای آخر صدها مهاجر از کشورهای آسیای مرکزی در روسیه با اتهامات مربوط به تروریسم و اکستریمیزم دستگیر و محکوم به شدند حامیان حقوق میگویند مهاجران کره در روسیه ба далели беҳуқуқӣ ва вазъи риққатбори кору зиндагияшон тумаи осоне барои мубаллиғони ақидаҳои ифротӣ мешаванд вале ҳомиёни ҳуқуқ иддааҳои боздошти садҳо муҳоҷирро бо иттиҳёми терроризму тундгароӣ низ зерисуол мебаранд ва мегӯянд мавридҳои фаровоне сабт шудааст ки мақомоти амниятии русия барои баланд нишон додани натиҷаҳои муборизаи худ бо терроризму тундгароӣ муҳоҷирони беҳуқуқро бо парвандаҳои бофтаю сохта дастгир ва ба терроризм айбдор карданд бино ба иттилои дарёфтии расонаҳо тафтиши парвандаи рӯзноманигори мустақили тоҷик далери эмомалӣ ба анҷом расидааст мақомот ва вакили мудофе бо баҳонаи махфӣ будани парванда дар ин бора маълумот намедиҳанд вале радиои озодӣ рӯзи 22 августи соли 2022 бо истинод ба манобеи боварибахшаш хабар дод ки тафтиши парвандаи далери эмомалӣ به انجام رسیده است و آن روزهای نزدیک به دادگاه فرستاده می شود دلیر اموملی هنرپیشه ژورنالیست و بلاگر مستقل روز 15 ایون سال 2022 در پای نشر سلسله ویدیوها در برای تخریب خانه های مردم در محله پنشر نویه شو به حبس گرفته شد خود امان روز مقامات نویه شو با بهانه گویا به کارمندان ملیس زوروری نشان دادن جورنالیست عبدالله غربتی که در تایه ویدیوها به دلیر امامالی کمک میرسان نیز бабс гирифтанд танҳо баъди беш аз як моҳи абсаш мақомот хабар доданд ки далери эмомалӣ ба соҳибкории ғайриқонунӣ нашри хабари дуруғ ва ҳамкорӣ бо созмонҳои мамнӯъ айбдор мешавад ифтиҳоди ҳамкорӣ бо созмонҳои мамнӯъ дар баробари зуроварӣ ва таъхири намояндаи давлат ба айбномаи ҳамкори далер абдуллои ғурбатӣ низ афзуда шудааст гурӯҳи бистучор ва ҳизби назати исломии тоҷикистон ду созмони оппозитсионии фаъолияташон феълан дар тоҷикистон мамнӯъ изҳор доштанд ки دلیری اموملی عبد الله غربتی و هیچ کدام دیگر از های اخیرا در تاجیکستان اپ شده عضو اونها نبودند و همکاری هم نداشتند هفته گذشته دادگاه نوای شو خبر داد که پرونده عبدالله غربتی الکی بعد انجام تفتیش پیشکی و تصدیق فکر عیب دور کنی به دست این دادگاه رسیده است ولی صحنه شروع مروفیه هنوز اعلام نشده است سازمان های بین المللی از جمله کمیته دفاع از ژورنالیستان از مقامات ҳамчунон талаб дорад ки журналистони абшударо озод ва таъқиби онҳоро бас кунанд душанбе то ҳол ба ин даъватҳо посух надодааст бино ба иттилои дарёфтӣ тайи се моҳи ахир дар тоҷикистон дасти кам ҳашт журналисту блогер далери эмомалӣ абдуллои ғурбатӣ завқибек саидаминӣ абдусатор пирмуҳаммадзода ва чор блогери зодаи бадахшон муҳаммади султон улфатхони маҳмадшоева хушом гулям ва мақсуд ғаёсов ба абз гирифта шуданд президенти қирғизистон содир ҷабборов рӯзи 2ду августи соли 22ду дар як муроҷиатномаи вижа ба мардум ҳалокати чрдаҳ муҳоҷири қирғиз бар асари садамаи даҳшатовар дар вилояти уляновски русияро бадбахтии бузурге барои тамоми мардум номид ва бс августро рӯзи мотами саросарӣ дар қаламрави қирғизистон эълон кард ӯ бо изҳори ҳамдардӣ ба наздикону қурбониёни ин садама рӯзи 2 август ба онҳо сабри ҷамил хост ва гуфт ҳукумат дасти кӯмаки худро аз онҳо дақиқ нахоҳад дошт рӯзи 21 август баробари шунидани хабари алокати ҳамватанонаш дар уляновск содир ҷаборов дастур дода буд ки барои овардани ҷасадҳои муҳоҷирони алокшуда як ҳавопаймои махсус ба уляновск бифиристанд тавре қаблан хабар додем рӯзи 21 августи соли 2022 дар як садамаи пурдаҳшат ва пурқурбонӣ дар шорои н5 урал дар байни деҳаҳои парасковина ва наваспаскаи дар ноҳияи николаеви вилояти уляновск 1ш нафар аз ҷумла чрда шаҳрванди қирғизистон ба ҳалокат расида бо се зодаи дигари қирғизистон бо ҷароатҳои мухталиф дар бемористон бистарӣ карда шуданд дар ин ҷо ба гуфтаи шоҳидон як автобуси мусофиркаш байни ду мошини боркаши фура мондааст дар видеоҳои нашршуда дида мешавад ки бар асари садама автобус комилан пачақ шуда ба як тудаи оҳанпора табдил ёфтааст воиз ва рӯҳонии шинохтаи зодаи тоҷикистон шайх али ибодовро ки дар шӯъбаи даъвати идораи мусулмонони ҷумҳурии тотористони русия кор мекард бо баҳонаи гӯё вайрон кардани қоидаҳои муҳоҷират аз русия депортатсия карданд дар ин бора рӯзи б августи соли дуазорубду блогер расул тавдиряков ки асосан пиромони масоили исломии русия менависад хабар дод адвокати ибодов бо номи нагиев дар сӯҳбат бо тавтиряков ҳукми ихроҷи муваккилашро мутлақо зидди қонунӣ ва беасос номида таъкид кардааст ки барои депортатсияи ибодов ягон асоси расмӣ вуҷуд надошт расул тавтиряков қабл аз ихроҷаш бо худи шайх али эбодов низ суҳбат кардааст эбодов мегӯяд бо имзои як санат худаш барои депортатсияш розигӣ додааст чунки дар боздоштгоҳ муҳоҷироне дар боздошт қарор доранд ки мисли ӯ барои ягон сабаби хурду реза баабс гирифташуда моҳҳо ва ҳто солҳо мунтазири ҳали сарнавишташонанд ҳатто яке аз ин муҳоҷирони ҳабшуда мисли эбодов дар алматевск ба даъват машғул будааст вале ӯро ҳам барои гӯё вайрон кардани қонунҳои муҳоҷират б ас гирифтанд ва ӯ аллакай қариб ду сол боз дар паси панҷара қарор дорад ба ин далел ҳамтақдиронаш ба ибодов машвара доданд ки ҳама чиро имзо кунад ва баъде ба озодӣ баромадан муборизаро барои барқарор кардани ҳуқуқи худ идома бидиҳад навишташ расул тафтиряков дар посух ба суоли блогер дар бораи сабабҳои воқеии чунин бархурди шадиди мақомот шайх али ибодов изҳори бехабарӣ кардааст вале ӯ атса задааст ки شاید دعوت او به کسی خوش نومده باشد و به با این رو از وی انتقام گرفتند. شیخ علی حضرت عبادوف در مفتیات توتورستان اساسا مسئول دعوت و کار با مهاجران بود. در این جمهوری روسیه ده ها هزار مهاجران از آسیای مرکزی از جمله از تاجیکستان کار و زندگی میکنند. سال اخیر ده ها تن از روحانیان و وایزان توجک برای ادای فعالیت به روسیه آمدند. در اینجا بیش از یک میلیون نفر از زادگان توجکستان کار و زندگی میکنند. бисёре аз руҳониёни тоҷик дар русия низ соҳиби мақому манзалати баланд шуда бархиаш то мақоми эмоми маҷҷидҳои ҷомӣ расиданд ҳамчунин зодаи тоҷикистон абдуҷаббор қодиров ба мақоми муовини муфтии минтақаи шарқи дур таъин шудааст тамошобинони азиз ёдовар мешавем хулосаи муҳимтарин ахбори тоҷикистонро аз пойгоҳи хабарии бомдод тамошо доред барномаро идома медиҳем шаби 2 ва 22 августи соли 222 афроди номаълум бо истифода аз лазер кӯшиш карданд барои парвози як ҳавопаймо дар фурудгоҳи курумочи самара монеа эҷод кунанд ин ҳавопаймо марбут ба ширкати оралскийи авиалиния соати бс дақиқа аз фурудгоҳи курумоч ба самти хуҷанди тоҷикистон ба парвоз хиста буд tелеграm канали аvia iнцidенt ки ҳодисаҳои фавқулодда бо ҳавопаймоҳо ву чархболҳоро пайгирӣ мекунад хабар дод ки ҳангоми ба осмон баланд шудан капитани ҳавопаймо дар бораи кӯшиши болазери рангаш сабз буридани чашмони онҳо хабар дод ҳавопаймо дар ин лаҳза дар фосилаи бп километр аз фурудгоҳи самара در بلنده 1800 متر قرار داشت کپیتان اووپای تصمیم گرفت که با این وجود پرواز را به سوی خودیند ادامه دید بنا به این منبع مقامات فسب و وزارت کارای داخلی روسیه را رو از این قضیه خبردار کردند با بریدن چشمون خلبان ها در بسیاری از کشورهای جهان عمل زد قانون اعتراف شده است برخی بدکاران در نزدیک فرودگاه موقع گرفته با لازرهای پرقوت чашмони халабонҳоро мебаранд ва бо им барои ба парвоз хестану нишастани ҳавопаймоҳо монеа эҷод мекунанд чунин амал барои бехатарии парвозҳо хатар эҷод мекунад дар ин авохир ин ягона чунин ҳодисаи фавқулода нест ки бо парвозҳо аз русия ба тоҷикистон рух медиҳад тавре қаблан хабар дода будем шаби шашуи августи соли ҷорӣ ҳавопаймои ширкати русии ҳавопаймоии уралскии авиалинии аз фурудгоҳи дамодедоваи шаҳри москав ба самти кӯлоби тоҷикистон پرواز میکرد به دلیل رفتار یک مسافرش که ظاهرا بیمار متاد مواد مخدر بود مجبور شد که در نیمه را در فرودگاه کرماچ شهر سماره فرود بیاید در سماره آن مسافر را به دست مقامات طبی سپریدند و هواپیما از آنجا بعد نیم ساعت باز به با قصد کولوب به پرواز در آمد هواپیما با سه ساعت تاخیر بالاخره به با فرودگاه کولوب رسید ولی این دفعه بدون یگان حادثه غیر شرطی در شهر وادت با فرمان مقامات محلی نویس و بالو پوش های مغازه ها رو ویرون کردند مقامات گفتند این نویس ها بدون اجازت خود سرونه سخته شده جوابگوی طلبات نیستند و گویا اوس نشار رو دستور ویرون کردن نویس ها را به گفته صاحب کارون رئیس شهر و دادستان وادت دادند وقت آخر اخر در توجیکستان صدها انشاءات را به سبب غیر قانونی یا خود سرونه سوخته شدن و جوابگوی طلبات نبودند ویرون کردند همین طور سطح خونه های استقامتی نیست به دلیل گوی و غیر قانونی جدا کرده شدن قطعه های زمینشان و کرده شدن یک سبب حبس جورنالیستان دلیر امومالی و عبدالله غربتی نیست رسونایی کردن جرایان тахриби хонаҳои мардум дар як маҳаллаи пойтахт шуд онҳо пешниҳод карда буданд ки ҳамаи хонаҳоеро ки мақомот ғайри қонунӣ бароварда қасди вайрон карданашонро доранд қонунӣ гардонида ва мардумро дигар ғам надиҳанд ба ҷои ин ба қидаи онҳо мақомот мебоист мансабдоронеро ки заминҳои ғайриқонунӣ ҷудо карданд ҷазо диҳанд на ин ки мардуми бечораро аз сарпаноҳ маҳрум созанд хадамоти матбуоти фурудгоҳи челябински руся 22 اوگوست سال 2022 خبر داد که کارمندان روسل خوزنتزار از دو مسافری که از تاجیکستان می آمدند بیش از هفت کیلو اصل را گرفتند به گفته مقامات این مسافران می خواستند این مقدار اصل را غیر قانونی وارد روسیه کنند هنگام تفتیش بغاژ دستی این دو مسافر معلوم شده است که آنها برای اصلی که داشتن با خود داشتند یگان سند نداشتند اداره روسل خوزنتزار ولایت چلیابینسک گفت به روسیه وارد کردن محصولاتی که аз лиҳози меъёрҳои байторӣ ва бедоштӣ бехатар нестанд мамнӯъ мебошад овардани маҳсулоте ки дар корхонаи расмӣ истеҳсол шудааст иҷозат дода мешавад вале он ҳам танҳо ба миқдори то п когамм ҳафтаи гузашта хабар дода буданд ки дар фурудгоҳи калцоваи шаҳри экатеринбург як зане ки аз тоҷикистон омада буд шаш кило асали хонагӣ мусодира карданд дар росселхозназори вилояти свердловск гуфтанд ин бор дар қутаи корхона набуд ва маркировка надошт дар аксе нашршуда дида мешавад ки асали хонагиро дар се бақлячка ҷой карда буданд ки вазнаш то тарозуи фурудгоҳ шш кило нишон медиҳад шаҳрванди тоҷикистон барои ин масъулот ягон санади байторӣ нишон дода натавонист асал мусодира ва нобуд карда шуд занро ба ҷавобгарии маъмурӣ кашиданд гуфта мешавад дар иттилоияи идораи росселхознадзори вилояти свердловск кумитаи олатҳои фавқулодаи тоҷикистон хабар дод ки рӯзи б августи соли 2д در جمهوری باز یک اولت غرق شدن کودک رو داده است بنا به اطلاع این نهاد روز یکشنبه ساعت 12:00 دقیقه به نوبدار کمیته اولت فبقلوده زنگ زده خبر دادن که یک ساکن جماعت نورین نویه یوون ولات خاتلون انگام آبوزی در کانال محلی غرق شده است دسته نجات بخشان از ریاست اولت فبقلوده ولایت خاتلون به جای اودیسه سفر بر کرده شدند ولی تا جستجوی جسد کودک نتیجه نداده است عملیات جستجو روز 22 آگوست از گرفته شده است کمیته اولتوی فبخلوده بپروای والدان را که کودک را در لب آب تنها و به گذاشتند سبب این فوجه می شمورد بنابرای آمار کمیته اولتوی فبخلوده تای اف مای سال 2022 در کل و دریا و کنال های توجکستان علاکه 123 نفر از جمله 64 نوبولی غسی نشون تا 16 غر خود است سال گذشته در توجکستان 155 نفر از جمله 75 کودک غرق شده بود حالا یک مرور کوتاه به اخبار کریمینالی و حادثه های ناخوش روز میلیسیا پایتخت تاجیکستان روز 22 آگوست سال 2022 خبر داد که در اساس مراجعات الکترونی یک ساکن شهر دوشنبه از جانب کارمندان مقامات میلیتیا شهروند میرنبخش دوست محمد کراموویچ سال تولد 1977 استقامت کننده ای نویه بلخی روننده تاکسی در شرکت تولکا پرسیا دستگیر کرده شد خود میرنبخشوف барои шаҳри ин моҷаро дастрас нест вале бино ба гузориши маркази матбуоти милитсияи душанбе зимни санҷиш муайян гардид ки ронандаи автомошинаи тамғаи шевралет рақамҳои қайди давлатияш шаташт афтоду чор т т 0 бахш дустмуҳаммад мирамбахшов зимни фаъолияти корӣ нисбати мусофирони муроҷиаткунанда дағал рафторӣ намуда бо алфози қабе шаҳну шарафи ӯро пас задааст ҳамзамон кирдори зидди ҳуқуқии содирнамудаи номбурда дар аксу наворҳо ба мақомоти милитсия ирсолнамудаи шаҳрванд пурра исботи худроҳ ёфтанд вобаста ба ин ҳолат нисбат ба мирамбахшов дустмуҳаммад тибқи моддаи ч6 майи даафбошӣ кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда аз ҷониби додгоҳи ноҳияи шомансури шаҳри душанбе нисбат ба вай ҷазо дар намуди ҷаримаи маъмурӣ ба андозаи афт нишон диҳанда барои ҳисобҳо 4 сомонӣ татбиқ карда шудааст вақтҳои охир мавридҳои бар асоси шикояти занону духтарон барои гаппартоӣ ва дигар шаклҳои бадрафторию озори онҳо ба абс кашондани ҷавонон дар душанбе зиёд шудааст милитсияи пойтахт тақрибан ҳар моҳ аз боздошту абси чандин ҷавон бар асоси шикоятҳои занону духтарон хабар медиҳад нисбати марди сиюсесолаи сокини шаҳри конибодон парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи д қиси кодекси ҷиноятии ҷумурии тоҷикистон оғоз карда шудааст номбурда 7аф августи соли 202ду тахминан соати 23 дақиқа дар ҳолати мастӣ бо марди с5солаи сокини шаҳри мазкур вохӯрда аз сабаби муноқишаи ба меён омада ба сару рӯяш зарбазадааст дар натиҷа ҷабрдида зарари вазнини ҷисмонӣ бардошта дар беморхона бистарӣ гаштааст дар шӯъбаи вазорати корҳои дохила дар шаҳри турсунзода бо аризаи ҷавони 2сесолаи сокини шаҳри мазкур муроҷиат намудааст ки هفدام آگوست سال 2022 تخمین ساعت 02:30 دقیقه شخصان نامعلوم افتماشین شخصی اشتمغه دو نیکسی رو که در محله سیم شهر مذکور به نظارت می ایستاد غیر قانونی های کرده به سمت نامعلوم بردند در نتیجه گزارانیدن چوربینی های اپراتیوی جستجوی از جانب کارمندان میلیسیا نابالغان 16 و 17 ساله ساکنان امین شهر با گمون غیر قانونی های کرده بردن واسطه نقلیات دستگیر کرده شدند از روی این حادثه تفتیشات ادامه دارد 2 авгуси соли 2022 тахминан соати 0200 дақиқа ронандаи автомошини тамғаи опел астра зафарзода абдулхолиқ соли 1т199 сокини ноҳияифайзобод ҳангоми ҳаракат дар шорои душанбеи кӯлоб дар ҳудуди ҷамоати деҳоти дуконии шаҳри норак аз удаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба самти муқобили ро баромада ба тасмаи ҳимояи ро бархӯрда сипас ба автомошинаи тамғаи опел астра таҳти идораи расулов ҷумахон соли т 93 сокини нҳия муминобод бархӯрдааст дар натиҷа ронандаи автомашинаи тамғаи опел астра сафарзода дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида ронандаи автомашинаи дуюм расулов ҷарояти гуногуни ҷисмонӣ ба саломатияш бардошта дар беморхона бистарӣ гардидааст аз рӯи ин ҳодиса таҳқиқот идома дорад ҳар сол бар асари садамаҳо дар роҳҳои тоҷикистон то 00 нафар ба ҳалокат расида 10тамошобинони азизу гиромӣ ин буд муруре ба хулосаи чанд хабари муҳими имрӯзи тоҷикистон хабару гузоришҳои бештар аз тоҷикистон ва дар бораи тоҷикистону атрофи онро дар сомонаи пойгоҳи хабарии бомдод дар ин нишона пайгирӣ намоед cw бо cом хуш бошед